салом ба ҳаматон дӯстои ман. Видеои маро баъди қад гӯш кунед, махсус нафарое ки дар Россия айни ҳол қарор дорен. Бисёриятон шоҳиден ки чанд рӯз пеш ман мехостим як нафара ай сарҳад мақсад равану граница гузаран биён обратно дар Россия. Чанд нафарро савол додум ва баъд манда анами Фузайл границара тавсия додам ки гуфтан апа беҳтарин ронандаие ки корош рафтан омаданаш ҳамаи чӣ ба дил пура дара ҳамаи гаёро мешиноса ба дили пур мебара мебиёра одамтона беташвиш метонен ки ҳамроҳи ҳамино ҳам суҳбат шавен ва одами моро бурд граница гузарон гардон овард. Имрӯз мехоҳам ки ана ҳамун инсона боз нафарое ки зарурат доранд дар Россия ҳам мехоҳанд граница раванд гузаранд проблема нашавашона зуд рафта гузаран биён махсус анами Фузайла дар шумо тавсия метим ки 10 сол шуд ронандагӣ мекарда дар ҳамун роҳ одам мебурда меоварда мошинуш мошини бигем комфортное ки шумо приятно мерен мебиён дар дунуш ҳамаи милисо ҳамаи гаиё ҳамаи мешиноса ки дар роҳ шумо ягон проблема намешавад.